ассалому алайкум дӯстон азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. баъзан аэропорт мебиём ва якчанд ҳолатҳоеро мушоҳида мекунам, ки бачаҳои мо аз надонистани баъзе қоидаҳо зиёд азоб мекашанд. ман хостам, ки имрӯз як видео карда бо маълумотҳои зарурӣ ва максимале карда фаҳмонам, ки ҳангоми омадан солҳангоми дер кардан ё ки ҳангоми омадан чӣ қадр вақти худро эконом кунед, азоб накашед, дар ин ҷо подозрителӣ нашавед ва боз якчанд маълумотҳои зарурии дигарро гуфта мегузарам. видеои имрӯзаи мо бисёр як видеои зарурӣ аст. ба дӯстону наздикони худ фиристед, дар гурӯҳҳо паҳн кунед, то ҳама аз ин огаҳ бошанд ва моро то охир ҳамроҳӣ кунед. дӯстон, вақте ягон чиз овардед, мен офиси мо 415 дида монед. биёед ман як навигаторро ба шумо нишон диҳам. аз ин пас шумо метавонед чизҳои худро ба монанди ҳуҷҷат, баъзе чизҳои майдаро тариқи алабум логистик аз Русия ба Тоҷикистон равон кунед. баъзе ҳуҷҷатҳо, баъзе чизҳои хурд бачаҳои мо аз интернет магазинҳо чиз заказ мекунанд, вале онҳо доставка ба Тоҷикистон надоранд. алабум логистик ин чизҳоро то Тоҷикистон тариқи самолёт бурда мерасонад. дар ин ҷо ина бачаҳо кроссовки заказ карда буданд, дар ин ҷо зарядники, кадом як чизҳои электроникӣ, дар ин ҷо чизҳои варзишӣ, хай телефонҳо, дар ин ҷо намедонам чизҳои хурдро дар коробка задагӣ, ин намедонам соат бошад. хулоса бачаҳо аз ҳар куҷо чиз заказ мекунанд, алабум логистик чизҳои шуморо то Тоҷикистон бурда мерасонад. касоне ки бори аввал ба канали мо дохил шуданд намедонанд ки ширкати алабум чӣ гуна ширкат аст. алабум тӯли солҳост ба фурӯши телефонҳо, инструментҳо ва дигар чизҳо машғул аст. доставкаи телефонҳо ҳам ба Тоҷикистон ва инчунин дар тамоми территорияи Россия ҳаст. чихо стекло бепул. касоне ки телефон хариданиянд ё он ки чиз равон карданиянд, марҳамат ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. пеш аз оғоз кардани маълумотҳо хостам дар бораи вазъияти аэропорт кӯтоҳ гуфта гузарам. дар ин шабу рӯзҳо вазъият дар аэропортҳо он қадар бад нест, вале баъзан ба назар мерасад задержкаи рейсҳо, аммо саривақт ҳалли худро меёбад, ки ин ягон ҷои ба ташвиш афтодан нест. дӯстон, дар ин ҷо якчанд қоидаҳоро нағз риоя кунед. гарчанде дар назари баъзеҳо чизи муҳим наметобад, лекин сабаби шуморо доштан проверка кардан мегардад, ки ин ҳам вақти зиёди шуморо мегирад ва ҳам вақти мардуми дар он ҷо бударо ва сабаби малоли мардум мегардад. ба ҳамаи мо маълум аст, ки гарчанде вазъият дар аэропортҳо хуб аст, лекин проверкаи сумкаҳо, тафтиши одамон камтар сахт, яъне аз солҳои пеш фарқ мекунад. дар сумка чизҳои зиёдатӣ нагиред. агар рафту гирифтед, ба ҷобаҷогузории чизҳои сумка аҳамият диҳед. чизҳои оҳанӣ, электронӣ ё моеъро ҳангоми ҷобаҷокунӣ аз болои чизҳо ё дар киссаи бари сумка гузоред. рафту дар чашми коргари аэропорт шубҳанок тофт, барои шумо кушода нишон додан осон мешавад. агар вазъиятҳои пештара мешуд, ба ин чизҳо кам аҳамият медоданд. ҳоло бошад як ташвиш карда мебинанд. дар як лаҳза шоҳиди як воқеае шудам, ки барои нишон додани як чархи ароба ҳамаи чизҳои сумкаро дар рӯи аэропорт паҳн кард. боз аз сар ҳамаи онро ба сумка ҷобаҷо кард, ки тақрибан ним соат вақт сарф шуд. умедвор ҳастам, ки маслиҳатҳои маро дуруст дарк кардед. барои нафароне ки пешвозгирӣ мераванд ва ё ягон дӯстони худро гусел мекунанд, як сайтеро нишон медиҳам, ки тариқи ин сайт метавонед вақти парвози самолёт, хати парвоз, самолёт дар куҷо қарор дорад, дар куҷо омада истодааст, бо чанд қадар задержка парвоз кард, ҳамаи инро дида метавонед. барои тафтиш рақами рейс лозим мешавад. номери рейсро метавонед тариқи Яндекс муайян кунед ё ин ки аз рӯи билет бинед. масалан, ин тавр поист медиҳед: табло онлайн аэропорт Домодедово, табло онлайн аэропорт Душанбе ва ҳамин тавр номери рейсро муайян мекунед. агар содда карда фаҳмонем, ин сайт ба монанди карта навигаторе, ки дар мошинҳо истифода мебаранд. дар ин ҷо бошад мо самолётро назорат мекунем. силкаи ин сайтро дар описание мегузорам. касоне ки парвоз карданиянд хуб медонанд, ки ҳангоми ворид шудан ба аэропорт, ҳангоми гузаштан аз регистратсия аз мо хоҳиш мекунанд, ки тамоми чизҳои дар ҷайбамон бударо дар рӯи миз гузорем. ман бошам, аз шумо хоҳиш мекунам бо худ тангаҳои зиёд, калид ва баъзе чизҳои майдаро нагиред, ки ҳангоми гузаштан чанд маротиба аз кисса мебароред ва боз ба киссаатон меандозед.
хусусан бо худ танга нагиред. хуб медонед ки ба дигар давлат ба кор намеравад. дӯстон, хусусан дар ин шабу рӯзҳо нафароне ки билет хариданиянд аз як чиз меҳаросанд. оё билетҳои безвозвратинро гирифта мо метавонем баргардонем ё ин ки маблағашро ба даст биёрем? бо диққат бошед. дӯстон, билетҳои бебозгаштро харидан мумкин аст дар ҳолате ки шумо аз худ боварӣ доред ва дар ҳамон таърихи рӯз парвоз кунед. як чизи муҳим, агар рафту дар ҳамон таърихи рӯз парвоз карда наметавонед ва нақшаҳои шумо иваз шуд, пеш аз мӯҳлат 2 ё 3 рӯз пеш занг зада билетро ба дигар таърихи рӯз иваз кунед то билет насӯзад. одатан маблағи ин билетҳоро дар 3 ҳолат гирифтан мумкин аст. агар рейси шумо аз тарафи авиакомпания қатъ гардид, бо баъзе сабабҳо шуморо дар он рейс ҷой кардан натавонистанд. агар рейси шуморо зиёд задержка кунанд ва ин чиз нақшаи шуморо иваз кунаду дигар парвози шумо маъно надорад. аз 7 июли 2020 як қоидаи нав баромад ки дар сурати чунин ҳолатҳо шумо маблағи худро метавонед танҳо пас аз 3 сол ҳақ доред гиред ё дар ягон парвозҳои ояндаатон ин маблағро истифода карда билет гиред. дӯстон азиз, ин буди якчанд правилаҳо, яъне қоидаҳои нави аэропорт. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад то видеоҳои оянда. хайр.